салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. шукронаи аллоҳ морам хуб ҳастем. имрӯз омадем поликлиника, детский поликлиника. кӯдака овардам, пеши окулист чашмоша нишон додем. аллакай бачачаи мо имрӯз 2 моҳа шуд. барои ҳамин мо бояд аз 1 моҳа беш ҳама чиро мегузаштем, аммо успед накардем. ҳамин окулисташ мондагӣ буд, имрӯз гузаштам. худо ба шукр ҳамаш нағз. ҳозир акнун автобус дорем ки хона равем. ҳозир бачаи моя хобаш бурдааст. автобус камтар дертар меояд. ҳоло ҳам интизори автобус ҳастем. духтаро чанд қабоз аст ки дар ютуб нестам. қати ҳамин кӯдако овора дутаки шудагӣ ҳастам. беҳад қин аст, вақт намеёбам ки камтар влог сиёмка кунам. имрӯз гуфтам кани бестен ман камтар влог кунам. гуфта имрӯз дилам хост, барои ҳамин баҳри шумо камтарак влог сиёмка мекунам. моро то ҳол дастгирӣ карданро фаромӯш насозед дӯстонам. ман боз бо шумо ҳастам. хеле рӯи кӯдака пӯшондам ки шамол нашавад гуфта, шамол накашад гуфта. барои ҳамин чихел мебинед ҳавоямон бениҳоят хунук шудагӣ аст. беҳад хел шамоли безеб. ҳоло ҳам интизори автобус ҳастем. ин автобуси мо имрӯз чихеле ки дер омада истодааст. барои ҳамин инҷа хунук хурда шиштем. аз духтарам мо фуромадем ай автобус рафтестем торговый центр лента медароем. ман шавҳарам занг задан ки ҷа бия хона нараве ва ё кати микаил харид куни рафтиян. ҳозир моям пешо мерем. имрӯз ҳаво ҳам офтоб аст, ҳам шамол аст. на ҳеҷ намефаҳмӣ чӣ хели ҳаво бошад. иқа хунукӣ меояд, иқа гармӣ. ва кайласкам он қатиб неудобнитар камтар. кӯдак хоб меравад. кайласкаи мо ин хел дасташ дар ин тараф. роҳаша намебинам. дам соат нигоҳ кардам меиста боша ки ягон шамол назанад ҷо ки вай нашавад гуфта. намоям қариб расидем. хайр духтарам аллакай омадем хона. барои хонаям хел харид кардем. лента ҷо ҳама чизоям хел хурданӣ барои хурду хӯрок барои хона. зиракунҳои ҳамаша ҷобаҷо мекунам. баъд ягон завтрак тайёр мекунам ки мо то ҳол завтракадагӣ нестем. аллакай обед шудааст. духтаро чӣ хеле ки мебинед имрӯз ман амихел заказама ай вайберес гирифта овардам. якта михел мултирезка вай кадам заказ кардам. вай ина туҳфа заказ кардам. барои як касро михел хостам ки аминро туҳфа кунам. беҳад амин чизро мехоҳад. барои ҳамин имрӯз 3 рӯз боз заказ кардагӣ будам. имрӯз омад, гирифтем, омадем шаб. ин амихел чихеле мебинед 3 насадка дорад. амихел ҳама чиза майда мекунад. ранги тёркаворӣ мегузаронад. орехро бошад майда мекунад. бозирин, капуст, сир чизе ки бошад амихел майда карда мезият. беҳад отзивҳояш нағз. барои ҳамин манам хостам ки якто заказ кунам аз ҳаминаш. духтаро михел ман ранги сабзаша заказ кардам. хел чиза дорад. барои тоб додамаш ин бошад 3 михел насадка дорад. якта дигаш дар дарунаш. ҳозир акнун боз мебинем кани. михел духтаро дидам ҳама ҷош нағз. ягон вай надорад, дефекту ягон чи надорад. ҳозир акнун обрат на коробкашта мемонам. ҳозир бо закази синсаямро нишон медиҳам. ай синсай заказ кардаги будам через интернет магазин. ваям хостам ки ба шумо нишон диҳам. духтара чӣ хеле гуфтам ки аз синсай заказ кардагиам. имрӯз ҳамихел гирифта овардем через почта. заказ мекунӣ, хоҳи курьер, хоҳи почта, хоҳи самовивоз мерай мегирӣ худат. ман почта қати кардам. ҳозир мебинам кани кадом заказам омадааст. ҷуда ман як ду либосар заказ кардаги будам барояшонро ҳозир ба шумо нишон медиҳам.
духтаро, анамин чизоя ман заказ кардам аз сайти Синсай. Шахали мебинед дутто ҳардуяш як хел. Якташро барои Микаил заказ кардам, яктаи дигарашро барои майда ҳакмон. хостам ки ҳардуяша як хел чиз пӯшонам. чизе ки мехарам фақат амихел ҳардушта мехарам. инаш бошад майдаҳак, размери 68 барои майдаҳакиамон, инаш размери 86 барои Микаилҷон, размери 86 мепӯшад. анамихел хатияш комплект изорча дорад. изорчаҳояшам беҳад нағз, ғафсаки хушрӯ. изорчашам михел бантик дорад, мехоҳӣ мебандӣ агар ки кушод бошад. дарунашам михел ғафсаки хушрӯ. ба ман беҳад маҳқул шудан ҳамё. хостам ки заказ кунам, ба хона да хона пӯшад, да машни гуфта. ани инҷа бошад. дута михел шапкача заказ кардам. ҳардуяшам хел барои Микаилу майдаҳакмон. якташ калону якташ майда. михел ваи Мики Маус бар ин гуфта харидам. ана ин комплектое ки мебинед, ино ҳардуяшон қати изорчаакояшон 699 рубл. яъне михел комплект куртави эзор 699 рубл. а ин шапкачаако бошад 299 рубли. ҳамин сайти Синсай беҳад нағз. дигар ман аз магазинҳо намеравам, намехараму фақат аз ҳамин сайт заказ мекунам. ҳозир акнун мехоҳам ки бачаи майдаакимона думоагиашро камтар видео кунам, камтар сураташ гирам, барое ки акнун думоа шудааст. сураташ гирам гуфта ҳозир рафта мепӯшонаму сурат мегирам. درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر. مادر برات بمیره قربان خواندی نازم، خواهم همیشه بینم خندان و سر